Духи Астерион. Ина бинен, чӣ хеле хушрӯй. Флакон как звездочка, только барои звездных мужчин, уверенных в себе. Бисёр такой богатый аромат, свежий аромат, бисёр стойкий аромат. Шлейф такой оставляет на себе. Вообще бениҳоят духи хушрӯй. Ҳамада маъқул мешавад. Помните духи Самара? Фақат ҳамаи мардо духи Самар мегирифтанд, ами духи Самар топ дахал дида, да? Дига ҳама ами духиро мегирифтанд. Ин ами бу бӯи духи Самара дорад, да, камтар. Я уверена, ами духини ҳамада маъқул мешавад. Агар шумо заказ мекунед ами духиро, баъд дига фақат ами духиро только заказ мекунед, барои ки шумода точно 100% маъқул мешавад. Любой мардакода маъқул мешавад. Бачаҳои ёш дани, мардои калон дани. Буш бениҳоят хушрӯй, ам хеле древесный, древесно-свежий аромат, да? Чуть-чуть морской, чуть-чуть древесный, такой чуть-чуть свежий, такой буш намезана, да? Резкий нестай аромат, бисёр хушрӯй, такой вообще бисёр мада маъқула, честное слово. Бо духтарода маъқул мешавад, бисёр лично мада бисёр духи ами маъқулай. Вот, дӯстони азиз, озир нархаш қимат нестай, барои ами успеть кунед, заказ кунед, пока нархаш пастай. Бо мо ами духида гарантированный подарок дорем. Ами духиро бигиред, бо катиш ягон подарок шумода приятный бонус ҳастай. Барои ами марҳамат, заказ кунед, не пожалеете. Доставка любой тамоми ҷои Россия, Тоҷикистон ҳастай. Марҳамат.